То мусобиқаро 5 кило партофта наметавонӣ. Ягон коре нест, ки ман натонамаш. Э бача, уже 20 кило вес партофта. 5 килои дигар вес бипарто, мембарӣ. Ман чизеро ки мақсад гузоштум, бояд ба мақсадам бирасам. Ва ман бояд мусобиқаи Пекин бирам ва чемпион шида биём. Ҷураҷон, баъди мусобиқа зиндагӣ давом дорад. Хута маиб накир. Ман ҳамин қадар умрма дар машқ сарф кардам. Агар ки дар ҳамин мусобиқа ман иштирок накунам ё ки ман ҷо нагирам, зиндагӣ ман маъно надорад. Ягон вақт ба саломатӣ такя накун. Барои чӣ? Саломатӣ тағйирёбанда, мисли боду ҳаво. Хай, ман қай дигар медавам, баъдам хе рост зал мерам. Ту чӣ кор мекунӣ? Ман хона мерам, ба бадтар меом. Майли, хайр. Шок шида, бирахта гарм кун. Устод, ман 24 соат шид, ки машқ кардастам. Гуфтӣ 25 кило вес партов, ман уже 20 кило вес партофтам. 5 килои дигар монда. Э бача, як хабари нохуш шуду. Чӣ хабар? Тоҷикистон ай мусобиқа хат задиян? Ман фикр мекардам, ту 25 кило партофта наметонӣ, магарам ки рост шаб омад. Значит, барои мусобиқа вес партофтан дар кор набуд? О, сум дар кор буд. Ман нахостам, ки дилат бимона, барои ҳамқа 25 кило гуфтам. Чанд сум дар корай? 1000 доллар барои мусобиқа, суми хӯрданат, суми билет 3000 доллар мешавада. Дар кор нест мадам машқ. Хубиш нам қадар азобе кашидам, мерафтам Россияда кор мекардам, соҳиби як чӣ мешидам. Чо кардӣ? Ҳеч не. Устод гуфта кард? Гуфт. Ту медонистӣ? Марам рафтанӣ будам, пулам гуфтан, дигар пиштиш нашидам. Ба чӣ ба мада нагуфтӣ? Ман ин қадар азоб намекашидам. Устод гуфт, ки нагумад. Устод чӣ ба ин хеле карда бошад? Ё дилиш нашид мара биранҷонам? Устод тура ҳурмат мекунад. Туда муваффақият. Салом алайкум, устод. Ҷовида дидӣ? О, устод, ман гуфтам, ку по-любому ӯ хафа мешавад. Ман зиқ шидам. Ӯ бачара чизи невозможно гуфтем, не ки айудаш биромад. Устод, ӯ машқа намепартояд, ӯ боз меояд. Кош ҳама хел боша. Зиқ наша, устод. Устод, номи маро бинависед, ман сума меёрам. Ти қасума намеёбӣ? Ягон коре нест, ки ман натонамаш. Ҳамун қасума рӯй ки ман реклама тира мекунам. Ҳо, даонам канали Лерик ТЖ. Охи ту конкурс гузарондаст, ҳай мужик, тура мара бифаҳм, ту аю чанд қадар ход худат мебинӣ. Ҳо, ан ҳамун сайтивира ман мегирам, рекламаш мекунам. Ҳамун бародарое ки худат гуфтӣ, ҳо, ғарибӣ, ҳамашон ҳо ай ғарибиам. Мақсад ман суханашон мекунам, дар видео видеообращение мекунам, мегзарашон. Ва бо билетҳо та мехарам. Ин ай хали роҳҳо дорам мужик. 25 000 подписчик дора, бо ту да чӣ мефура? Хай нафарта ягон канали дига дар не ки ман канали Лерик ТЖ да мекунам, агар бихоҳӣ. 100% гап мегзара, ҳо. Суми гуфтагира ту рӯй кушӣ. Тамом, давай. Салом алейкум, ака. Салом алейкум. Шукр, раҳмат, сози хуби брат. Тенҷа ака, зан зади ки срочный, хестим омадам, ях кардам. Худа тезтарак намеояй охи. Ҳами телефон намешид, мумкин ҳоли марам набудум. Ҷомиҷон, ту худат медонӣ, ки ман кору фаъолият тура бад мебинам. Не ки як хизмат ғалтидаи туда. Мегӣ кору фаъолията бад мебинам? Бо хизмат тай мегӯй? Хай гап за, чӣ хизмата? Чун хато кардам. Туғрия. Э бача, бес? Э бача, ман як шӯхӣ кардам. Хай дари ҳамсоягӣ гуфта, хидмон братем ку. Хизмат амияе ки ман да сум дар кора. Чанд сум дар кора? Ва барои чӣ? Барои мусобиқа дар кора. А бача, ту гуфтӣ ки ман 25 кило мепартом, мусобиқа мерам. Бо ман ҳам хе фикр кардам, гуфтам Тоҷикистон даи хе нест. Ӯ веспартоӣ барои ӯе будае ки мара дил махинук накунанд ай машқон. Ба ту бовар дорӣ ки мебирӣ? Призаш чанд сум будам уҷара? 25 000 доллар. Э бача, чени подписчикои ма будай ку? Хай мужик, ту бира мусобиқара бибир, биё сумша дикаса тақсим мекунем. Э, гап да ӯ сум нест. Ин мусобиқа биромадан ва бридан маънои зиндагиай. Шумо чира медонед, хай фақат лайки комментария. Э мужик, оз ти хе гап задисти ку? Маънои зиндагии мо просмотра. Лайк комментария мо да важный нест. Хай биё, гапа бисёр накун, ягон шинос дорӣ мара сум бутия. Ман мерам, иншолло мебирам, миём, сумша метен. Ба та худат 100% уверенӣ ки ҳамун собиқара ту мебирӣ? Бурд кардан ё мағлуб шудан ай тарафи худоай. Яке ман кӯшиш мекунам ки ғалаба кунам. Ҷовид брат, хай худат қадар боварӣ дорӣ? Бира ай банк қарз бигӣ охи. Мерай бурд мекунӣ, бо меои қарзша бармегардонӣ. Ду понздаҳ яси. Банк фоиз дора охи брат. Баъди ғалабаи ман камтарак нодуруст мешавад. Ба чӣ ту гуфтанӣ ки ҳозир ягон кас туда сум бита, бо тура зиёдтӣ наметӣ? Хай марам дастгирӣ кунам, ба марам ва юра ягон дастгирӣ мекунам. Оҳан ҳами худаш процента. Банк тура ҳозир дастгирӣ мекуна, Бо ту мерай бурд мекунӣ, меои банка дастгирӣ мекунӣ. Ба яке пули банка дода натонам чӣ? Значит, ту ай худат боварӣ надорӣ, Ҷовид. Ҳозир ба як кас дига тура сум бита, ту мерай меой, ба сумиура чӣ хел метӣ? Рост. Хубаш ай банк сум бигирам. Ҳо, ин ҳами любой банк бира метавонед сум. Ҳамин банкҳо барои дастгирии якдигарам. Раҳмат, брат. Раҳмат барои советот. Ҳа, гум шид, зангат мезанам бо. Гап нестай, зинда бошӣ. Хай, любой хизмат шид, ҳамин ту канали ма дар подписаться ки, номерома бигӣ, занг биза. Лерик ТҶ фаромӯш накунӣ. Дав чақади каналу. Қарзгирӣ омадай чӣ? О, ҳамҷа омада будам. Надодам чӣ зиқӣ? Надодам. Яке мебинам, ту хурсандӣ. Бо ту гуфта будӣ, ки кори намешиданӣ нест. Мебинем, оли охир да кӣ мефаҳмад. Э бача, ман тура гуфтаистам, ки ӯ суми гуфтагӣ ту намешава охи. Не, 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 намешава. А бача, ман ча дау як канали калон рекламат мекунам, ту ҳамуқа сум метимада. Не, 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 вообще ин кори ту туғрӣ намегира, шерина. Ҳамо гуфтум, суми гуфтагиро рӯй ки ман тура реклама мекунам. 25, 25,5 ҳазор шидестар. Ягон ҷой шӯхӣ нестай, ростига. Хай, бифаҳм охи, морам зиндагӣ дорем, кредит дорем. Сум овардӣ, рекламаро мекунем. Давай. Дар канали Лерик ТҶ подписаться кун. Чо кардӣ? Чо табӯи сум накардасти? Банк сумат надод чӣ? О, ту мебири бигӣ, ки уҷара справка аз ҷои кор дар кураохӣ. Ман да сум надодам. Охай, ба ҳамун залтона ягон справка нагирифтӣ? Ҳамун тренертона, маълимтона? Э, ӯ тренери ма медонад, ки ман сум надорум. Барои мара гуфт, 25 кило вес парту. Вале бо справкаш бугум, чун чӣ кор мекунам? Значит, ту да банк сум намета. Неки хай, бо як роҳи дигаш ҳастая, ту да маъқул намешавад, Ҷовиҷон. Чия, бача, ман любой чи дар розиам. Ҳозир дар ҳамин Ютуб як корай, кадоме ки мисол касал мешавад, мебурад, сразу видеообращение мекуна халқ да, мега мақсад ман касалам, барои дорубош ҳама сум ёрдамаш мекунад. О, ман касал нестам ку. Хай, турам варзишгари, Ҷовид. Биё, турам як видеообращение мекунӣ ва ӯо мебинам видеообращениера, ту ваъдашон мекунӣ, ки рафти ғолиб шидӣ, меои сумшона бармегардонӣ. Баъд ӯо фахр мекунанд, ки тура дастгирӣ карданд, ту рафти дар як давлати дигар парчамбардори Тоҷикистон шудӣ. Э, не, барои варзишгар намешавад. Ман ду дасту ду по дорум. И фикр намешавад. Ман хай пеш ту омадам, ки ягон кӯмак кунӣ. Охе бача, 50 сум, 100 сум боша, ман тура ёрдам кунам. Чанд сум дар кор айтида? Короче, 1000 доллар барои мусобиқа дар иштирок кардан, як 2000 доллари дигар барои раҳпулӣ туда обратно, мисол гостиница да хоб кардан, хӯрдан, исурс, ҳамин общий я 3000 доллар мешада. 3000 доллар, яъне ки 30 000 сомонӣ мешавад. Э бача, ту бовар мекунӣ, ман даже ё подписчик надорум, подписчикои ман 25 000 ай. Агар ҳамашон як сомонӣ партоян, 25 000 мешавад. Биё, лучше якравӣ накӣ, Ҷовид. Биё, нара, биё, ҳамҷа тра як канал мекушоем охи. Гӯш ку, чанд қадар воима кардана, каналам 25 000 подписчик, биё канал дуй кунем, тарю тари, биё канали тара фурӯшем, мехаранеш. Та инам ки гап дошти, мара ясим битиям, 25 000 меша, биё фурӯшем каналта. Э бача, астағфирулло бугӯ, тоба бугӯ, айда чамол бара. Ҳаёти ман бе канал ҳичи ай, Ҷовиҷон. И фикра дар сарат наёр. Хай, қа мурдасти барои каналат. Хай ку, бугӯ, чанд сум кор мекунӣ? Як ду моҳа олик табите, хай метему дохи бо. Пештара доход соз буд, 400, 500 доллар кор мекардем дар як моҳ. Ҳозир Абдурозиқ омадай, истеҳсоли Панҷакен, дига бовар мекунӣ, 100 доллар ба як азоб шудеста. Ҳамин мезанам, ки 100, 101 доллар шава, бигирам ша, тамом. Ту 100 доллар кор мекунӣ, и қавоима мекунӣ, 1000 доллар кор кунӣ, чӣ кор мекунӣ? Ман ҳам воимота яке яке медидам, бароям пешид омадам, гуфтум хай дория чи. Любой одам бояд дар ютуб ҳамихе воима кунад, ки подписчикош зиёд шава. Ин ҳами ман 25 000 одама фиреб када ҷамъ кардагиам. Тура метавонӣ ҳамихе кунӣ. Гӯш ки, э ҷомии лерики варзишгар буд, дадриш як нанги алоҳида дора. Чизо намешава мада. Баъд ҳама вақти пеши мо омадӣ, номусат наҷиқид. Ман ҳами гап да бовар дорам. Зиндагӣ оинаро муҳтоҷи хокистар кунад. Ҷовид, мо зинамё ки тура хит кардам. Ту ҳаму оинаӣ ва ман ҳаму хокистар. Яъне ки ту ҳамихе гуфтанӣ. Ва агар ту ҳозир бихоҳӣ, ман видеообращение та мегирам, дар канало мепартом, бачаҳако дастгирит мекунанд. Агар ихе нахоҳӣ, брат, ай дасти ман ягон кор намеояд. Бахшиши зиёд. Ман хеле кор дорум. Бояд ҳозир ман як каса рекламаи вазмин кунам, конкурса пеш барем. Раҳмат барои советот. Не ки ман чизо дар розӣ шида наметавонам. Майли, хай. О, чо кардӣ, брат? Чӣ хел шид, розӣ шидӣ? Э, ман бовар дорам, ҳам конкурс ту 100% мегзара. Результат ай ҳозира ҳастай. Як гапа аёдат набурад, ки сум бошад дар ҷангал шӯрбо. Суми мара биёр, рекламачара биги бира. Зинда бошӣ, додарҷон. Худо қувватат бита барои конкурсу. Ши, тамом, марам яди кору бор дорум, бо алоқа дорем. Давай. Сум ҳаст. Чо мекунӣ? Варзиша. Чо кардӣ? Ман розиям.